баракату дӯстони азиз, бозам хуш омадед ба канали мо Али Рекорд официал. Дӯстони азиз, ман хостум ки дар ҳамаи подписчикои ҳамаи каналда хуба шиносоӣ кунам. Дар дигар каналам, дар мисол Али Продакшнда конкурси бяд камон артисаи худохоҳа канали админи ҳамаи Али Продакшн, Али Рекорд хидмат бардорон азиз чӣ кинои мепартем пешкаш мекунем спаси худохоҳа чиқадр кӯшиш мекунем ки баҳри шумо кинои беҳтарина пешкаш мекунем. Дар ӯ канал бародаро конкурси калон рафте сай аввал призоша гап мезанам, бо дар бораш камтака нақл мекунам. Ҷои якумш бародаро 10,000 сомон ай, ҷои дуюм 5,000 сомон, ҷои сеюм 20 та телефони Samsung Galaxy A10 Android ай. И 20 та телефон дар 20 одам тақсим мешавад. Мисол як саати карди, ай телефон сар мексави ки баъд дигар призоша мегзарӣ. Дар як одам намегзара 20 та телефон. Бародар азиз, барои иштирок кардан дар конкурса ман номерои худам мемонамтона. Дар канал обуна шавед, штоби уҷа пурратар мефаҳмед шумо дар конкурс чӣ иштирок кардан кора. Иштирок кардан шумо билет харидор мекунед бо маблағи 500 рубли русӣ. Агар якта гиред, маблағаш 500 рубл. Агар дута сета яки боло кишид ба маблағи 400 рубл. арзонтар мешад. Чиқар ами фақат 400, 20 тара мегири, 10 тара мегири, 400 рубли мерава. Агар одам якта гира 500 рубли мерава. Барои иштирок кардан конкурса билета мегирем шумо. Ман шумо номер метавонам код например дахум одам боша, агар номер рост дахум одам ном фамилия оршта фақат номер телефон менависам, шуби ғолибата ба даст овардид, зан мазан мумкин туҳфа тайёр кунам. Ҳамун конкурс эфирда мерава бе ягон фиребгарӣ, бе ягон чи. Дӯстони азиз, номеро мемонамтона дар барда сурати ҳам каналам мемонам. Таги видео дар описаниашда ба ранги кабуд кардаги стикер канала мемонам. Будури обуна бошен. Ягон савол боша, ягон чи боша, дар ҳамун канал саволотона битен. Номером ҳастай буда, номерам занг бизанед. Худохоҳ хуб карда мефаҳмонтона. Худованд дар паноҳ нигаҳдортон боша ҳаматона. Зинда ва саломат бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.